ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри навбатии барномаи сиёсӣ, таҳлилӣ, амният ва ҷомеа аст аз студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори дигар роҳбарони давлатҳо дар маҷлиси мубоҳисавии 80-уми Маҷмаи Созмони Милали Муттаҳид суханронӣ намуда, дар он ҷо бори дигар пешниҳод карданд, ки дар сартосари ҷаҳон бо қатномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда эълон карда шавад, бо мақсади таҳлил ва масъалаи мазкур ба студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд даъват шуданд. коршиносони масоили сиёсӣ, ки дар аксар барномаи мо иштирок ва андешаҳои худро баён медоранд, бо истифода аз фурсати муносиб ба устодони коршиносони имрӯза изҳори сипосмандӣ баён менамоем. Сараввал устод, аз шумо мехостем андешаи шумо вобаста ба умуман саҳми Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун созмони бонуфузтарини байналмилалӣ дар ҳалли мушкилоти башар ва вобаста ба суханронии роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси мубоҳисавии 80-уми Маҷмаи Созмони Милали Муттаҳид. Марҳамат. ташаккури зиёд ки ба барнома даъват кардед. Воқеан масъалагузории имрӯза ки ба Созмони Милали Муттаҳид ва махсусан ба ҷаласаи 80-уми он ва ҳамчунин дар атрофи ҳамин солгарди ҳамин сана ҷамъ карда шуд ва воқеан бо ҳассосияти худ, бо масъалагузории худ, бо баррасӣ, бо баромадҳо, бо тасмимҳои ҷиддӣ аз дигар ҷаласаҳои қаблӣ хеле фарқ мекард ва мо шоҳиди он гаштем, ки гӯем як дар ҳамин ҷаласа виҷдони ҷаҳонӣ гӯем ба ларза омад, бедор шуд ва тасмимҳо, суханҳо, пешниҳодҳое шуданд, ки ҳама саросар барои ҳалли масъалаҳои башарӣ бахшида шуданд ва аз зовияи гуманизм сарчашма мегирифтанд ва мо умедвор ҳастем, ки ин масъалагузориҳо, ин тасмимҳо як кӯшише, як тасмиме ва як ояндасозии хуберо солҳои наздик, рӯзҳои наздик ҳатто ба вуқӯъ хоҳанд овард. Аз ин зовия баромади сарвари давлати мо ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як лаҳни махсус, бо як дипломатияи боло ва пешниҳодҳое, ки ба башарият нигаронида шуданд, асосан рӯи минбар омаданд. Ва ман қабл аз он ки ба тафсири ин суханҳо пардозам, дар ин ҳошия зикр мекунам, ки мо ҳамчунин ба баромади дигар намояндагони давлатҳо низ аҳамият додем. ҳамаи онҳо мешавад гуфт, ки суханро аз он оғоз карданд, ки як баҳои худро, баҳои кордонии худро, коршиносонаи худро ба вазъи ҷаҳон доданд ва ҳама саросар иқрор шуданд, ки вазъи дунё бемор аст, вазнин аст, сангин аст ва мо бояд ҳама манфиатҳои шахсӣ, геополитикиро яксу гузорем ва барои ояндаи башарият ва барои наҷот додани сайёра аз ҳамин вабои ҷанг, хунрезӣ тасмимҳое гирем, ки бесобиқа бошанд. Ва пешвои миллат ба ин нуқта ишора карданд, ки он кас аз ин лаҳзае, ки имрӯз чунин тасмимҳо гирифта мешавад, гузашта аз ин, аз ҷаласаи қаблӣ аллакай бо нигоҳи дурбинонаи худ ин вазъро диданд, пешбинӣ карда буданд ва аз ҷониби Тоҷикистон чунин қатномае таклиф карданд қабул шавад, ки ба хотири наслҳои оянда, яъне ба хотири ҳаёт, ба хотири зинда мондан як тасмим гирифта шавад, ки он бечунучаро, бе як ҳуқуқи бознигарии ветоӣ аз ҷониби ҳатто абарқудратҳо қобили қабул бошад ва дар саросари дунё мавриди амал қарор гирифта шавад. Аз ин лиҳоз пешвои миллат ба ин нуқта тамаркуз карданд ва гуфтанд, ки чӣ хеле ки дида истодаем, дигар яъне қабул кардани чунин қатнома, чунин як нақша, чунин як амалия беш аз ҳар вақта зарур аст ва имрӯз
одамият, башарият, давлатҳо, қитъаҳо, сиёсатмадорон ҳатто дигар гӯем роҳе ҳам надоранд ки ба ҷуз аз қабул кардани чунин қатнома ва амал кардан дар самти созмон додани сулҳ ва баробарҳуқуқӣ. Ва пешвои миллат дар ин зовия ба вазъи авзои ҷаҳонӣ ишора карданд ва чанд масъалаҳои муҳимро қайд карданд ки мо ҳоло дар барнома онро матраҳ мекунем. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. ва дар ҳақиқатан дар баромади пешвои муаззами миллат як нуқтаи бисёр фарқкунанда аз дигар суханронии роҳбарони давлатҳо дар он буд ки агар аксар роҳбарони давлатҳо андешаи худро вобаста, яъне ҳамон нуқтаҳои муҳими суханронии худро вобаста ба ҳалли низоъ дода бошанд, пешвои муаззами миллат дар баробари чунин андешаҳо ҳамчунин таъкид карданд ки аксар кишварҳои рӯ ба тараққӣ ва камтараққии осебпазир ҳамоно зери таъсири паёмадҳои буҳрони иқтисодию молиявӣ ва ҳатто аксар кишварҳо имрӯз ҳамон зарари буҳрони COVID-19-ро ҳоло пасисар накардан ва бисёр дар як ҳолати сахтӣ қарор доранд ва имрӯз зарур аст ҷомеаи ҷаҳониро ки бо маблағгузорӣ ва кӯмак ба ҳамин давлатҳо барои ҳалли мушкилоти ҳамин кишварҳо расидагӣ кунанд. ва ин ва дигар андешаҳои бисёр муҳиме буд ки ҳеҷ хел ки устодам боло ишора кардан, зарурате пеш омада ки дигар на танҳо дар бораи манфиати худи давлатҳо, балки барои ҳалли мушкилоти башар андешаҳои бисёр созандаи пешвои муаззами миллат баён дошта шуд. ва инҷо мехостем андешаи шуморо вобаста ба нуқтаҳои муҳими суханронии президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар маҷлиси боисавии 80-уми маҷмӯи Созмони Милали Муттаҳид шунида бошем. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Воқеан дар ҷаҳони имрӯза созмонҳои гуногун вуҷуд доранд, аммо Созмони Милали Муттаҳид яке аз созмонҳое ба ҳисоб меравад ки бо хусусият бо фарогирии худаш ки аксарияти кишварҳои рӯи дунёро фаро гирифтааст ва дар ин созмон ки мақсади асосии бунёд гардиданашам пеш аз ҳама яке аз масъалаҳои асосие ки дар масъалаҳои ин созмон қарор мегирад таҳким бахшидани сулҳ ва ваҳдат дар тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ва ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз рӯзҳои аввали ҳамон аъзо шудан ба созмони мазкур воқеан дар баробари нақши худро гузоштан дар ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ ҳамчунин пешниҳодҳои муфид барои ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод карда мешавад. ва ҷаласаи навбатӣ ки мана якчанд рӯз пештар баргузор гардид, ҷумҳурии Тоҷикистон ва суханронии умуман президенти кишвар дар ин созмон, дар ин ҷаласа агар таҳлил кунем воқеан се қисматро дар бар мегирад ва дар маҷмӯъ ба ҳамин се қисмат ҷудо кардан мумкин аст ки роҳбари давлат дар оғози суханронии хеш, яъне қисмати суханронии президенти кишварро агар баррасӣ кунем воқеан ба боз ҳам хотиррасон кардани ҳамон вазъи ноустувори ҷаҳони имрӯза, аз он ҷумла низоъҳое ки байни давлатҳо ба вуҷуд меоянд рӯз аз рӯз муташаннид шуда истодааст ва оқибатҳои ин бештар ба мардуми оддӣ зарари зиёд мерасонад. ва қисмати дуюми суханронии президенти кишвар дар ин ҷаласа, яъне оқибатҳое ки ҳамин низоъҳо, оқибатҳое ки яъне низоъҳое ки на танҳо байни давлатҳо, ҳамчунин низоъҳое ки хусусияти табиӣ доранд, аз он ҷумла тағйирёбии иқлим, масъалаи маблағгузорӣ ба рушди устувори ҷаҳонӣ ва ҳамчунин якчанд масъалаҳои дигар ки имрӯз дар ҷаҳони имрӯза, аз он ҷумла поймол гардидани ҳуқуқи шаҳрвандон, ҳуқуқи инсонҳо дар ҷаҳони имрӯза фарогир буд. ва қисмати сеюми суханронии пешвои миллат дар ин ҷо албатта нақш, мақом ва ҳамчунин пешниҳодҳои муфид дар ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ва агар дар бобати ҳамин масъалаҳои умумибашарие ки имрӯз рӯз аз рӯз афзоиш меёбад сухан кунем, воқеан президенти кишвар қайд карданд ки дар баробари муборизаи зиёд имрӯзҳо таъсири ҳамон терроризм, экстремизм низ имрӯз бисёр ба назар мерасад. аз он ҷумла дар қатори ин масъалаҳо имрӯз
ҷомеаи ҷаҳонӣ маблағгузорӣ бештар барои рушди устувори ҷаҳонӣ яъне ниёз дорад ва аз давлатҳои манфиатдор ва аз давлатҳои аъзо даъват карданд ки тоҷикистон ҷонибдори он ҳаст ки маблағгузорӣ зиёдтар ба ҳамин масъала равона карда шавад то ин ки масъалаҳои мавҷуда ҳалли худашонро дарёфт карда бошанд. аз он ҷумла дар баробари ин боз қайд карда шуд ки имрӯз дар саросари ҷаҳон поймол гардидани анамун ҳуқуқи инсон дар тамоми кишварҳои рӯи дунё ба назар мерасад ва имрӯз бештару аз ҳар вақта дида бештар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин масъала низ диққати асосӣ дода бошанд ва вобаста ба масъалаҳои иқлим низ тағйирёбии иқлим низ президенти кишвар истода гузаштанд ва қайд карданд ки имрӯз масъалаи оби ошомидани низ яке аз масъалаҳои асоситарин дар қатори дигар масъалаҳои умумибашарӣ қарор дорад ва ҷумҳурии тоҷикистон низ яке аз кишварҳои ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ об дониста мешавад ва доир ба ин масъала гуфтанд ки аз 14,000 прияхҳое ки дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад аллакай то ба имрӯз 1300 адади он аллакай об шудааст ки ин масъалаи оби ошомиданӣ дар минтақаро боз ҳам муташанниж мекунад ва дар баробари ин қайд карданд ки зиёда аз 60% минтақаи оби ошомидани осиёи марказӣ маҳз аз ҳамин прияхҳои ҷумҳурии тоҷикистон сарчашма мегирад ва ин хоҳ нохоҳ дар оянда яке аз масъалаҳои ҳалноталаб дар минтақаи осиёи марказӣ дониста мешавад. ва агар бобати қисмати сеюми суханронии пешвои миллатро агар баррасӣ кунем воқеан дар баробари баррасии масъалаҳои мазкур қайд карданд ки ман 1 сол қабл аз ин вобаста ба масъалаи ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ аз он ҷумла низоъҳои гуногун дар байни кишварҳои мутамаддин пешниҳод карда будам ки 10 солии байналмилалии сулҳ таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда қабул карда шавад ва ин чиз боз имрӯз бо гузашти вақт ин масъала боз ҳам мубрам мегардад ва аз ин ҳисоб имрӯз бори дигар хотиррасон мекунам ки кишварҳои аъзо ба ин масъала боз ҳам диққати ҷиддӣ дода бошанд ва вобаста ба масъалаи об инчунин қайд карданд ки соли оянда ки дар ҷумҳурии тоҷикистон махсусан шаҳри душанбе конфронси сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад ва кишварҳои аъзоро низ зарур аст ки ба ин конфронси сатҳи баланд иштироки фаъолона дошта бошанд ва вобаста ба масъалаи риояи ҳуқуқи инсон дар ҷаҳон қайд карданд ки боз ҳам тоҷикистон пешниҳод менамояд ки соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ дар саросари ҷаҳон қабул карда шавад ва ин чиз яке аз омилҳои асосӣ барои ҳифзи арзишҳои ҳуқуқии инсон дар ҷаҳони имрӯза омили асосӣ мегардад ва дар маҷмӯъ ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз бо ҳамин роҳ бо ҳамон пешниҳодҳои муфид бо ҳамон таҳлили вазъи ҷаҳони имрӯза дар баробари гӯем гузоштани нақши созгор дар ҳалли муаммоҳои умумибашарӣ инчунин обрӯ эътибор ва ҳамчунин барои ҳифзи манфиатҳои миллии худаш дар арасаи байнахалқӣ қадамҳои устувор гузошта метавонад. ташаккури зиёд, саломат бошед ва дар ҳақиқатан ҳам пешниҳоди пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба эълон гардидани соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ далели он аст ки имрӯз ҳуқуқи байналмилал дар сартосари ҷаҳон поймол гардида истодааст ва эълон гардидани ҳамин соли маърифати ҳуқуқӣ метавонад ки барои пойдорӣ ва ҳимояи ҳуқуқи байналмилалӣ як заминаи хуберо фароҳам биоварад ва дар баробари чунин андешаҳо ҳамчунин пешвои муаззами миллат вобаста ба мушкилоте ки имрӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳон ба он рӯй овардаанд, масъалаи низоъ дар Фаластин пешниҳод карданд ки мо роҳи ҳалли ин масъаларо танҳо бо қатномаи созмони милали муттаҳид дар шакли ду давлат яъне бо шинохти Фаластин роҳи ҳалли масъаларо дар ҳамин мебинем ва вобаста ба масъалаи Афғонистон ҳам бори дигар андешаи худро баён карданд ки мо ҷонибдори сулҳ дар Афғонистон ҳастем ва устод мехостем вобаста ба ҳамин масъалае ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ва аксар роҳбарон
اندیشه های خودشان رو وابسته به منطقه فلسطین بیان کردن در خطور پیشوای معظم ملت. اندیشه شما رو وابسته به همین مسئله استاد میخوایم شنیده باشیم. مرحبا. بله، وضعی که در این منطقه هست وجدان جهانی رو بیدار کرد و با یک تصمیم و آوازدهی و قبول گویم انا همین پیشنهاد که یک دولت در برابر گویم اسرائیل در همین منطقه اعتراف شود و تواند که در سطح بین المللی یا که در سطح قانونی همون منطقه رو گویم در برابر حقوقی دو دولت در اساس قانون‌های بین المللی با آوردن گویم نزاع به خاتمه و نقطه گذاشتن در حدودها و به سامان رسانیدن منفعت‌هایی که از پس این نزاع‌ها سر زدن تصمیم گرفته شد و دولت ما نیز در این زاویه همین تصمیم رو دستگیری کردن و دیگر نمایندگان دولت ها نیز همین تصمیم رو دستگیری کردن. یعنی اون حالت هایی که اونجا هست با یگان قانون بین المللی، قانون آدمیت راست نمیاد و امروز همه سروران دولت ها از این منبر دعوت کردند که تنها با همین راه ما این مسئله رو نقطه میگذاریم. یعنی تصمیم های جهانی امروز خیلی خوشبینانه هستند و واقعا جامعه جهانی و خیلی که استاد قید کردن اقتدار بزرگی که در سازمان ملل متحد نهفته است میتواند این دولت رو در یک مهلت کوتاه با یک سطح نوی رشد کننده و همچنین در اساس پیشوای ملت اونی که تاکید نمودند که دولت هایی که من بعد رو به رشد هستند باید کمک همه جانبه مولوی صاحب شوند و ما امیدوار هستیم که با چنین تصمیم ها این دولت از بنیاد خود من بعد با یک شکل دیگر ساخته می شود و در ساختن آن همه ابرقدرت ها از همون زاویه‌ای که برتری دارن، یعنی تکنولوژی، صنعت، اجتماعیات و امثال اون رو اونجا میکارند و اون با یک دید دیگر رشد میکند. تشکر زیاد استاد، سلامت باشید. استاد مرحبا، اندیشه شما واسه به همین مسئله. خب منطقه خاور میانه واقعا یک منطقه دانسته می شود که یک چند سال در همون گردابی جنگ، در گردابی نزاع مسلحانه قرار دارد و در این منطقه موجود بودن دولت فلسطین و نزاعهایی که وابسته به کشور اسرائیل و فلسطین به وجود می بیاد واقعا تمام دنیا رو امروز تکان داده است و گویم نگاهی تمام کشورهای روی دنیا سالهای آخر محض به همین منطقه روانه کرده شده است و پیش از همه مسئله از اون جهت گویم پرتشنج هست که نزاعهایی که در این منطقه به وجود می بیاد گرچنده در مسئله های سازمان ملل متحد به صفت مسئله های مهم محض همین مسئله گذاشته می شود، اما حل این مسئله یکی از مسئله های گویم بسیار هم حل نشده دانسته می شود، زیرا امروز البته کشورهای ابرقدرت هم منفعت دار هستند که در این منطقه مثلا نزاعها باز هم رشد کند، باز هم اوج گرفته باشد و وابسته به همین مسئله که پیش از همه جمهوری تاجیکستان البته موقعش، مقامش و جانبداری اون است که امروز پیش از همه در جهان امروز صلح پایدار باشد و پایدار بودن صلح در جهان و پیش از همه از همین هرچی بیشتر خاتمه یافتن در منطقه خاور میانه از آن جمله در فلسطین همین نزاعهای مسلحانه است. محض همین خاتمه یافتن نزاعهای گوناگون در فلسطین یکی از عامل‌های اساسی پایدار شدن صلح در جهان امروزه می‌گردد و جمهوری تاجیکستان موقعش، مقامش و همون جانبداری آن است که
اینا البته ما از سخنرانی پیشوای ملت هم قید کردم، آگاهی پیدا کردن ما ممکن است که پرزیدنت کشور دایر به مسئله مذکور قید نمودند که راه حل این مسئله پیش از همه با راه گفت و شنید و دیپلماتی باید به انجام رسانده شود و تجربه بسیاری از نزاع‌هایی که بین کشورهای دنیا به وجود می آیند و محض با راه همین دیپلماتی راه حل خودشان را یافتگی هستند و همین راه امروز می تواند یکی از راه‌های اساسی برای پایدار گردیدن صلح در فلسطین باشد. تشکر زیاد، سلامت باشید. و استاد، جمهوری تاجیکستان در قطار دیگر کشورها همچون عضو کامل حقوقی سازمان ملل متحد و یک جزء جدا نشونده جامعه جهانی از تهدیدهای معاصر که در سخنرانی پیشوای ملت به مانند اکستریمیسم و تروریسم و دیگر مسئله ها هست در کنار بودن نمیتواند و امروز کدام کشورها ملت‌ها میتوانند با کدام راه استقلالیت خود و امنیت خود را حفظ کرده باشند؟ ولی بسیار یک سوالی خیلی جدی است که در حاشیه همین خلاصه براری هایی که در وضع جهانی روی کار آمده است با شهروندان جمهوری تاجیکستان و خاصه با دولت جمهوری تاجیکستان همچون یک دولت مستقل در یک منطقه عین حال آرام جهان همیشه برای خلاصه براری صدا می‌دهد و واقعا امروز از اون تصمیم و از اون کارهایی که روی کار می‌آید در کار جهانی سیاسی و ژئوپلیتیکی گوییم تاجیکستان و دیگر دولت‌ها همونو از این تهدیدها کنار بوده نمی‌توانند و البته تمامی نزاع‌هایی که روی کار می‌آیند پیش از همه در اساسی نزاع‌های داخلی تولید کرده می‌شوند. یعنی وقتی که در یک دولت مستقل برابر حقوقی یکدیگر فهمی و همون وحدت آرمانی که پیشوای ملت همیشه میگویند تاکید میکنند اگر باشد با اون دولت چنین خطرها کمتر تهدید میکنند و خوشبختانه آماری که دیروز روی چاپی گوییم کارگزاری جهانی در مسئله ردبندی امن‌ترین دولت‌های دنیا که ما جمهوری تاجیکستان با دهگانه بهترین و امن‌ترین دنیا داخل می‌شویم، یعنی جای دوم رو صاحب می‌شویم، این یکی از همین نشان دهنده‌ای میباشد که در جمهوری تاجیکستان وحدت سرتاسری حکم فرما است و شما میتوانید در این مملکت امن خرسندانه و آرام گوییم زندگی کنید و با شما یگان خیل تهدید از یگان زاویه نمیرسد و این خود یک نشان دهنده آن است که خلق تاجیک، ملت تاجیک در اطراف سیاست سازنده پیشوای ملت و میشه هم دولتی و هم جهانی دولت با نام جمهوری تاجیکستان متحد است و آن با مرام پیش می رود و وظیفه من بعده ما نیز تحکیم همین وحدت ایدئولوژی دولتی که همه این کارها رو زیر ارزش مهم ملی و خودشناسی ملی و پاسداری حقوق هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان با بنیاد کردن حیات شایسته چیزی که پیشوای ملت دائم قید میکنند با همین اکتفا می شود و وظیفه هر یکی ما بیشتر از جان خود دوست داشتن این سرزمین است و گذاشتن همه این منفعت ها با خاطر وحدت ملی، آرامی دولت و پاسداری صلح و ثبات آن باید روانه کرده شود. تشکر زیاد استاد، سلامت باشید. و در آخر همین سوالی من این است که ما امروز از وضع حساس جهانی معاصر چه درسی برای خود گرفته باشیم؟ خب اجلاسی نوبتی که از جانب سازمان ملل متحد برگزار گردید و دولت‌های با اون اعضا که برآمد کردند از آن جمله از سخنرانی پیشوای ملت محترم امالی رحمان نیز برمی‌آید که وضع جهان امروزه بسیار هم نااستوار است و هر لحظه نزاع‌هایی که در جهان امروزه به وجود می‌آید
таъсири худро ба суботи сиёсӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон низ мерасонад. ва ин масъала боз ҳам ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳамчунин дар қатори ин аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон махсусан ҷавонони имрӯзаро низ водор месозад ки аз ҳар лаҳза дида имрӯз бештар ҳушёр бошанд ва зиракии сиёсии худро аз даст надода бошанд. зеро аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ки дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон анамун низои дохилие ки ба вуҷуд омада буд ва ин чиз бисёр ҳам барои ҳам кишвар ва ҳам миллати тоҷик яке аз сабақҳои асосӣ аст. ва имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон ва халқи тоҷик имрӯз роҳ надиҳад ки боз ҳам ана ҳамин рӯйдодҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон боз ҳам сари кор омада бошад. ва ягон кишвар ягон давлати имрӯза воқеан аз низо аз анамун низоҳое ки умуман дар ҷаҳони имрӯза ба вуҷуд мебиёд худро дар канор гирифта наметавонад. барои чӣ? барои он ки ҷаҳони имрӯза бо ҳамдигар ҳамчун занҷирпеч вобастагӣ зиёд дорад ва ҳар анамун низое ки дар як кунҷи дунё ба вуҷуд меояд хоҳ нохоҳ таъсири вай дар сиёсати муносибатҳои байнахалқӣ нақшу анамун таъсири худро гузошта метавонад. ва аз ин таъсир бешубҳа ҷумҳурии тоҷикистон низ дар канор буда наметавонад. ва дар ин замина воқеан анамун мавқеи пешвои миллат, мавқеи ҷумҳурии тоҷикистон дар пойдор гардидани сулҳ дар тамоми ҷаҳон, ин ман фикр мекунам ки яке аз қадамҳои бисёр ҳам муҳим дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ки дар баробари он метавонад таҳкими сулҳро дар ҷумҳурии тоҷикистон низ пойдор карда бошад. ва албатта пеш аз ҳама пойдор гардидани сулҳ ва инчунин бардоштани як сабақ аз ҳамин рӯйдодҳои ҷаҳони имрӯза хулосабарорӣ карда мумкин аст ки ҳар лаҳза давлатҳои имрӯза пеш аз ҳама анамун барои ҳифзи манфиатҳои миллии худашон омода бошанд ва маҳз анамин ҳимоя ва ҳифз кардани манфиатҳои миллӣ аз он ҷумла дар ҷумҳурии тоҷикистон метавонад ки дар оянда пойдор боқӣ мондани давлату миллатро яъне сабабгор шуда бошад. ва дар қатори анамин манфиатҳои миллӣ чӣ хеле ки мана устодам қайд карданд, дар қатори аввал анамин пойдор нигоҳ доштан ва инчунин таҳкими истиқлоли миллӣ меистад. ва ҳатто яке аз муҳаққиқони фаронсавӣ Жан Боден дар китоби худаш ҳам 6 китоб оид ба давлат қайд мекунад ки истиқлолияти давлатӣ бо ду роҳ ҳифз карда мешавад. яке аз он истиқлолияти яъне дохилӣ дар муҳити дохилӣ дар ҳудуди муайяни давлат ва дигараш ин аз муҳити беруна, яъне вазъи ҷаҳони ҳамонвақта, яъне вазъи ҷаҳони имрӯза гӯем хато намекунем, вобастагӣ зиёд дорад. ва ана ҳамон риоя кардани тартиботе ки дар дохили кишвар ба роҳ монда шудааст ва ана ҳамон тамоми масъалаҳое ки дар дохили кишвар вуҷуд дорад риоя кардан, аз рӯи вай амал кардан, ин ё ин ки гӯем ҳар як шаҳрванд вақте вазифаи худаша иҷро мекунад, ин пеш аз ҳама як хизмати вай, ин пеш аз ҳама яке аз омилҳои асосии гӯем анамун пойдор нигоҳ доштани давлатам сабаб шуда метавонад. ва боқимонда анамун нақшу эътибори ҳар як кишвар дар асии байнахалқӣ ба созмонҳои гуногун аъзо шудан, ҳамкорӣ бо давлатҳои хориҷӣ ки метавонад барои ҳалли муаммоҳои муайян дар ҷаҳони имрӯза сабаби асосӣ шуда бошад. ва ман фикр мекунам ки ҷумҳурии тоҷикистон роҳеро пеш гирифтааст ки тавассути дарҳои боз ва ҳамчунин тавассути сулҳуҷӯёна, яъне яке аз роҳҳое ки имрӯз дар ҷаҳони имрӯза муҳимтарин масъала дониста мешавад, ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳамин роҳ дар оянда манфиатҳои миллии хешро метавонад ҳимоя кунад ва барои боз ҳам пойдор нигоҳ доштан нақши созгори худро дар ҳалли муаммоҳои умумбашарӣ гузошта метавонад. ташаккури зиёд, саломат бошед. тамошобинони азиз, вақти ҷудошуда ба барномаи сиёсӣ таҳлили амният ва ҷомеа ба анҷом мерасад. бо истифода аз фурсати муносиб аз номи ҳар як шумо ба коршиносони имрӯзаи барнома барои иштирок ба андешҳои созанда изҳори сипосмандӣ баён мекунам. то барномаи оянда сиҳатманду саломат бошед. хайр.